дуруд ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд бо топ хабарҳои варзишӣ барномаро оғоз мекунад. шумо аз низоъҳои сиёсӣ ва тафриқаандозӣ миёни Каталония ва Испания огаҳед ва муҳим нест ки ман як бори дигар шаҳр диҳам. хулоси калон ин аст ки Каталония мехоҳад давлати мустақили худро дошта бошад ва аз Испания ҷудо шуда нест. дирӯз номзад ба президенти бошгоҳи Барселона Жоан Лапорта зимни пешкаши барномаҳои худ гуфт ки ӯ зидди он аст ки мунтахаби Испания бозиҳои худро дар Камп Ноу баргузор намояд. президенти Федератсияи футболи шоҳигарии Испания Луис Рубиалес одами доно аст ва ӯ медонад ки мунтахаби Испания бояд он ҷое бозӣ кунад ки дастгирии бештар дорад. барои гузарондани бозиҳои мунтахаби Испания ҷои беҳтарин ин майдонҳои Мадрид, Севилия ва Валенсия аст. унҷо мухлисон мунтахабро дастгирӣ хоҳанд кард. аммо дар Барселона ман фикр мекунам касе ба дастгирии мунтахаб нахоҳад рафт. аз ин рӯ пешниҳод мекунам ки бозиҳои мунтахабро дар Камп Ноу нагузаронед, чун барои ин шароит мавҷуд нест, гуфтааст номзад ва президенти бошгоҳи Барселона Жоан Лапорта. ҳар касе президенти бошгоҳи Барс мешавад, бояд арзишҳои Каталония ва мавқеи Мессиро дар даста ҳимоя намояд, вагарна касе ба ӯ овоз намедиҳад. Криштиану Роналду футболбози дастаи Ювентус барои соҳиб шудан ба ҷоизаи Golden Foot 2020 ҳамтои худ Месси ва футболбози ПСЖ Неймарро гузашт ва соҳиби ҷоизаи мазкур гардид. ҷоизаи Golden Footро аз соли 2003 ба футболбозоне ки барои рушди футбол саҳми беандоза мегузаронанд дода мешавад ва соли гузашта ҷоизаи мазкур насиби Лука Модрич гардида буд. овоздиҳӣ дар сомонаи goldenfoot.com ҷараён дошт ва дирӯз охирин рӯзи овоздиҳӣ буд ки дар бисёр овозгирӣ Криштиану Роналду, Лео Месси, Неймар, Муҳаммад Салоҳ, Артуро Видал, Ҷорҷо Келини ва Роберт Левандовскиро аз пушти худ гузошт ва ба ин тартиб барандаи ҷоизаи мазкур дар соли 2020 гардид. бетартибӣ ва ташкили ҷангу хархаша дар футболи Узбекистон ба ҳадде расид ки довари бозиро латукуб карданд. дирӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворе пайдо гашт ки анқариб тамоми расонаҳои хабарии варзишии ҷаҳон дар ин маврид навиштанд. дастаҳои Нефтчӣ ва Турон барои роҳ ёфтан ба Суперлигаи Узбекистон бозии навбатии худро баргузор карданд ва кор ин хел шудааст ки нефтчиён барои баромадан ба Суперлига дар садри ҷадвал буданд. аммо дар бозӣ муқобили дастаи Турон онҳо бо ҳисоби 1-0 шикаст хӯрданд ва баъди анҷоми бозӣ футболбозони нефтчӣ як навъ норозигии худро аз кори доварон ба сифати эътироз баён карданд ки ин ба хархаша оварда расонид. дар навор дида мешавад ки чӣ хел як футболбози нефтчӣ давида бо ду пой ба рӯи довар зарба мезанад ва ҳамин тавр ҷониби дастаи нефтчӣ сӯи довар ҳамла мекунанд. бечора довар миёни гурӯҳи калони мухлисону футболбозони нефтчӣ ноилоҷ буд ва зуд ҷониби утоқи либосивазкунӣ медавид то аз хатар эмин бошад. ҳамаш майлаш, аммо ҳамон зарбаи бо ду пой парида ба рӯи довар задан сабки ҷанги Жан-Клод Ван Дамро ёдам овард. ман шарт мекунам ки Ҳабиб Нурмагомедов ба UFC бармегардад. шумо бовар надоред? акнун гӯш кунед ки дар ин маврид чӣ гапу калочаҳое ҳаст. қаблан президенти ташкилоти размии UFC Дана Уайт ба ҳамагон гуфта буд ки мо рӯзҳои наздик нақша дорем ба Абу Даби биравем ва бо Ҳабиб Нурмагомедов дар мавриди як рақобати дигар суҳбат намоем. агар Ҳабиб воқеан намехост ки ба UFC баргардад, барои гуфтугӯ бо Дана Уайт розӣ намешуд. хулас дирӯз хабар баромад ки Ҳабиб Нурмагомедов ба пойтахти Аморати Муттаҳидаи Араб сафар намуд ва унҷо қарор аст бо Дана Уайт дар мавриди баргашт вохурӣ гузаронад. ба иттилоъе Дана Уайт низ ҳоли ҳозир дар Абу Даби аст ва вохурии онҳо баргузор шуд ё нашуд то ҳол маълум нест. Ҳабиб низ қаблан ваъда дода буд ки дар сурати ба рақобат розӣ шудани легендаи рақобатҳои омехта Жорж Сен-Пьер ӯ ҳатман ба октагон бармегардад. рақобат бо дигарон барои ӯ дигар аҳамияте надорад. моро мебояд танҳо натиҷаи гуфтугии Дана Уайт ва Ҳабибро мунтазир бошем. тамом ва салом.
далма Марадона, духтари Диего Марадона, аввалин бор бидуни падар барои тамошои футбол рафт. онҷо дастаҳои Бока Хуниорс ва Ньюэлс Олд Бойз ба ҳам рақобат мекарданд. футболбозони дастаи Бока Хуниорс баъди гол задан ба истилоҳ футболкаи Марадонаро ба замин монданд ва назди ӯ чанд сонияе хомӯш шуданд ки ин голро онҳо ба рӯҳи дурдонаи Аргентина бахшиданд. ин саҳна духтари Марадонаро беашк нагузошт ва дар навор дида мешавад ки ӯ чӣ хел барои падар гирья мекунад. футболбозони Бока Хуниорс ғайр аз ин эҳтироми махсуси худро ба Далма баён карданд ки Далма он ҷое нишаста буд ки маъмулан падараш менишаст. саҳнаи хеле дарднок. як бори дигар рӯҳат шод буд Марадона. бовар кунед на ҳама ба марги Марадона андӯҳгин шуданд. бархеҳо баъди маргаш ҳатто ба ӯ нафрин карданд. дар чемпионати занонаи Испания оид ба футбол як саҳнаи аҷибе рух дод. футболбозани дастаи Виахес Интериас Паула да Пеня дар рақобат муқобили дастаи Депортиво Абанса муқобили Марадона эътирози худро баён кард. ҳангоми дақиқаи хомӯшӣ ба хотири Марадона ӯ мисли дигарон хомӯш набуд, балки ба сифати эътироз ба замин нишаст ва ин гуна баён кард ки ман барои Марадона дақиқаи хомӯшӣ намегирам. баъдан аз ӯ пурсон шуданд ки чаро чунин кард. ӯ гуфтааст ки ман ҳеҷ гоҳ шахси таҷовузгарро намебахшам. хулоса ин гапи муқобили Марадона задаи Паула таърихи дароз дорад. собиқ теннисбози топ 200 Энрике Лопес Перес барои 3 рақобати харидашуда муҳлати 8 сол аз дилхоҳ мусобиқаи теннис маҳрум карда шуд. ин дар ҳолест ки зимни тадқиқотҳо маълум гардид ки Энрике Лопес Перес соли 2017 3 рақобати худро бо рақибонаш маслиҳат кард ва ба воситаи маблағ он бозиҳоро харид ки ниҳоят дар натиҷаи таҳқиқоти ташкилоти муайянкунандаи бозиҳои қалубкорона дар теннис ба даст афтод ва ӯро мебояд маблағи 25 000 евро ҷарима ва 8 соли дигар аз иштирок дар мусобиқаҳои теннис маҳрум гардад. аврупоиҳо мегӯянд мо пора намегирем. чӣ дар кор дурӯғ гуфтан? ин чиз дар ҳама ҷо кам ҳаст. ҷанҷоли футболбозони дастаи Ювентус бо сармураббиашон Андреа Пирло. маълум буд ки бо чунин сурат ҷараён гирифтани бозиҳои охири Ювентус ҳатман як ҷангу ҷанҷолеро ба миён меорад. ба иттилои як инсайдери махфӣ дирӯз дар утоқи либоси васкунии дастаи Ювентус гапи футболбозон бо Андреа Пирло ба қавле гурехт. баъз дар доираи тактика ва ҷобаҷогузории футболбозон дар майдон пайдо шуд. гӯё то ҳол ҷобаҷогузории футболбозонро худи Пирло ҳал намекунад, балки ёрдамчиҳои ӯ Игор Тудор ва Пирло Роберто Бараньо ин чизро муайян месозанд. Пауло Дибала ва Деян Кулусевски бо Андреа Пирло андари баҳс шуданд ва гуфтанд ки мо дар майдон вазифаи худро намедонем ва ҳатто намедонем ки бо кадом мақсад бозӣ дорем. онҳо то ҳол аз мақсадҳои Андреа Пирло огаҳ нестанд ва дар ягон бозӣ бо нақшаи таҳризишуда ба майдон набаромаданд. ҳатто онҳо гуфтанд ки Маурисио Сарри бо ҳама камбудиёш мақсад дошт ва ҷобаҷогузории футболбозонро хуб мефаҳмид, аммо Пирлоро ҳеҷ кас то ҳол намефаҳмад ки чӣ мақсад дорад. гуфтааст инсайдери махфӣ агар чунин тарз аст пас аввалин соли беҷоизагии Ювентусро мунтазир бошед. диданд ки майдачӯйдаҳо нашуданд. оҳиста оҳиста мӯйсафедон асо дар даст ба ринг бармегарданд. бовар кунед рақобати Тайсон ва Ҷонс сертамошобинтарин рақобати сол буд ки дар 10 соли охир на рақобатҳои Паветкин, на Усик, на Энтони Ҷошуа ва на дигару дигараш ин қадар тамошобини зиёдеро ҷамъ накарда буд. ҳангомаи дигар ин аст ки шахсе ки дар замонҳои ба қавле зурии Тайсон ӯро як бор не 2 бор мағлуб карда буд, ҳамакнун аз баргашти худ дарак дод ва нахуст Тайсонро ба рақобат даъват кард. ӯ дар саҳифаи иҷтимоии худ навиштааст ки майк ту муқобили ман тайёр будӣ, шартнома банд ва биё бо ман рақобат кун. ин шонси охирини ту аст ки маро шикаст бидиҳӣ. тамоми ҷаҳони рақобатро интизор аст, иброз намудааст Холифилд. агар ин рақобат баргузор шавад бовар кунед рақобати сол хоҳад буд. як мухлиси дастаи Реал твиттери бошгоҳро ишора карда навиштааст ки ҳамаи ғолибиятҳои Реал заҳмати Зидан не, балки машаққатҳои Роналду будааст. ин гап баҳс ба миён овард. акнун дар фазои маҷозӣ овозаҳое пайдо шуд ки Зидан симати сармураббигиро тарк мекунад. шумо ба ин бовар доред? агар сармураббиро мухлисон интихоб мекарданд, гумонам Зидан барвақт бо ин натиҷаҳои Реал симати сармураббигӣ он сӯ истад ба зиндон рафта буд. Зидан пас аз бох аз дастаи Шахтёр дар бозии даври панҷуми марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо ба савол дар бораи он ки оё ӯ ба истеъфо меравад посух дод.
ман пас аз як бозӣ дар бораи ба истеъфо рафтан фикр намекунам ва ба истеъфо ҳам рафтанӣ нестам, гуфтааст Зидан. Агар Реал аз даври гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо ба плей-офф набарояд чӣ? Ба фикрам дигар барои Перес муҳим нест ки ӯ Зидан аст ё каси дигар. Ба қавли бобои ман мурда ба истеъфо меравад. Ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.